Салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали Сомониён. Ман дӯстон якта Мерседес Элеганс фурӯшӣ дӯстон. Фавран фурӯхта мешавад. Мошин аҷоиб дар ҳолати олиҷаноб қарор дорад. Солаш 2000 дӯстон. Коробка механик. Газа умуман дидагӣ нест. Танҳо бензин дӯстон коркардагия. Бия якҷоя салонша нигоҳ мекунем. Багажа баъд салонша нигоҳ мекунем дӯстон. Мошин дар ҳолати олиҷаноб қарор дорад. соҳибаш мегӯяд бекамбудӣ фақат заправка мекунӣ, ҳамин мекунӣ. на дӯстон багажаш маълум аст ки соҳибшам одами тоза хушрӯд тоза озода нигоҳ мекунад мошина. аҷоиб. биё салонша нигоҳ мекунем дӯстон. дӯстон биё якҷоя нигоҳ мекунем салонша. бинем чӣ хел дар ҳолати олиҷаноб аст. салонаш тоза озода дӯстон. ина моторам бина ранги соат кор мекунад. ин ҳол мошин заводид аст дӯстон. мотора бинед ранги соат кор мекунад бекамбудӣ. фақат заправка мекунӣ, ҳай мекунӣ дӯстон. солаш 2000 ёд расо мекунем. чӣ хеле ки соҳибаш гуфт дӯстон. солаш 2000. коробка механик. агар харидор бошед кадомеда маъқул бошад дӯстон, марҳамат рақамҳои телефони соҳибшамо дар таги экран навишта мемонем. шумо ҳатман метавонед занг занед дӯстон. хати соҳибаш суҳбат кунед. чанд сум арзон мешавад намешавад бо худтон маълумот аз худи соҳибаш мегиред дӯстон. ана мошин бекамбудӣ. ҳай занг занед, хати соҳибаш суҳбат кунед. рақамҳои соҳибаш дар таги экран дӯстон. нарх 65000 мегӯяд. хай мегӯяд ягон харидори аниқ боша бо ягон сум хай арзонтарш мекунем. яке фақат мегӯяд мошина биён бинан аз наздикӣ баъд савдо мекунем дӯстон.